Ассалому алайкум, дӯстони азизи ман. Хуш омадед ҳама каса ба канали ман. Обуначиҳои наве, ки ба канали ман подписатсия кардастен, шуморам хуш омадед, дӯстони азизи ман. Иҷода бошад, тарзи тайёр намудани жулени самбусаро пешкаш мекунам. Марҳамат, тамошо кунед. Маҳсулот барои самбусамон: тестаи тайёр, гӯшти мурғ, сир, помидор, пиёз, қаймоқ дар кора. Аввал пиёза реза мекунем, баъд гӯшти мурға филеро мегирем, чоркунҷа ваям реза мекунем. Сира боша айтёрка мегузаронем. Сковородка монда камакак роған мегирему ҳамун роғана камакак метаспонем. Аввал пиёза мерезем, пиёза бирён мекунем, камакак сирха кишид, баъд ҳамин гӯшти мурғи реза кардагимон айболош мерезем. Инам ҳамха хушрӯ камакак мезирбонем. Баъди камтар зирбондануш, агар гриби дошта бошед, грибиам майда карда реза кунед. Ман инҷа хай магазини ҷомо накофтум, не ки наёфтум. Ба ҳамин хотир хай пиёзу гӯшти мурғаю қаймоқ истифода бурдагиём. Мешаки сметана андозе ба ҷои қаймоқ, ё ки сливки проценташ пастам боша, меша духтаро. Ҳамин сеча якташа истифода барен. Инам иҷода боша, хай навора тамошо кунед. Апаҷону хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, ҳазор раҳмати калон барое ки канали мана интихоб карден, комментариҳои беҳтарин менависен, дуоҳои хуб медиҳед манда, дар видеои ман лайк мемонед. Ай ҳамаи шумо миннатдорум, апаҷону хоҳарҷонои ман. Ҳаматонро дӯст медорум аз барои Аллоҳ. Ҳар як комментарияи шумо мада менависен, бовар кунед, барои ман азизанд. Худоҷон ки ҷое ки боше, ёру мададгори шумо бошад, нигаҳбонтон бошад. Бовар кунед, апаҷону хоҳарҷонои ман, ман ҳам хурсанд мешавам ки рӯз то рӯз обуначиҳои беҳтарин дар канали ман подписатсия кардастанд. Мада ин қадар дуо медиҳанд, падарҷону модарҷони мада ин қадар шумо дуо медиҳед, ин қадар раҳмат мегӯед. Бовар кунед, ҳаматонро дӯст медорум. Ман ҳар як видеое ки барои шумо мемонам, бовар кунед, барои манфиати ҳамин духтаракҳои ёшам. Дар комментария, дар ватсапам бисёр менависед ки апаҷони ман, ҳоли як рӯз ё насиб пухтупазои ҳамин духтаракҳое ки айрӯи пухтупазои ман кардагиянд, иншоалло барои шумо мепартом навор карда. Бовар кунед, ҳамин қадр суханҳои хуб менависанд ки апаҷон хеле чизиро мо аз шумо ёд гирифтем. Бовар кунед, ҳамин гапҳоро мегӯянд. Раҳмат ба падару модартон, раҳмат ба калонкарди шумо. Ин ҳамин гапҳои шумо мегӯянд. Бовар кунед, ман ҳам хурсанд мешавам ки ҳамин духтаракҳо мақсад ай ҳамин видеои ман розӣ будианда, ай ҳамин канал кушодани ман ҳамашон розӣ будианд. Бо менависанд нимшон ки шавҳар мекунем, мақсад хонаи шавҳар монда мерем, ҳоли мепазем. Бовар кунед, ҳаматонро дӯст медорум. Хо ёшу, хо мақсад калонсол, кадоме ки дар канали ман подписатсия кардагиянд, апаҷону хоҳарҷонои ман, ман ҳаматонро дӯст медорум. Иҷода чӣ хеле ки диден, тестаи тайёри эскимо-кати ҳамин самбусама ман тайёр кардастам. Ай ҳамин теста чӣ қадар мада маъқул айда, ҳамаи чизое ки мепазам хушрӯ мебироянд. Ба наздикӣ торти Наполеон карда будум, диден духтаро чӣ қадар хушрӯ мебирояд. Ба ҳамин хотир фақат ай ҳамин мегирам. Занҳои муҳтарам, иҷода боша, як хоҳаракмонро ба шумо муаррифӣ мекунам ки курси забонҳоро меомӯзонад. Айни ҳол бошад, забони русӣ курс кушодагиай апаи хоҳарои мо омӯхта истоданд. Ҳозир бошад, барои рафтан омадани мо забони русӣ ҳатмист. Бисёри занҳои мо дар ғарибиай фарзандҳоро мактаб мебаранд, садик мебаранд. Вақте ки забони русиро надонем, азоб мекашем. Барои забони русиро омӯхтан завқ дар корай, ҳавас дар корай. Барои ҳамоин ай хоҳаракмон бо нархи дастрас забони русиро барои шумо меомӯзонад. Бонувони муҳтарам, дар хона нишаста забони русиро аз худ кунед. Марҳамат, ба рақамҳои рӯи экран буда нависед. Ин хоҳарҷонмон бо озмун метиҳад. Баъди ҳар як моҳигӣ дарс метиҳад, савол-ҷавоб мекунад. Кадом шахсе ки ғолиб мебирояд, ҳамон одама як моҳи дигар бепул дарс метиҳад. Як моҳ пеш ҳамин хоҳарҷонмонро рекламаша монда будем. Бисёри одамо рафтиянд, бисёри хоҳарҷону апаҷону рафтиянд, дарс омӯхтиянд. Инам иҷода одзифошуна мемонам. Бинен забони русиро чӣ хел омӯхтагиянд, чӣ хел хурсанд, дуо дода бо баромада аз группашон мераванд. Чандта апаи хоҳаро раҳматнома навистиянд. Даже навистиянд ки мо дар хона нишаста забони русиро намедонистем. Барои документ, барои ҳама корҳоямон шавҳаромонро мегуфтем. Хурсанд шудиянд ки забони русиро аз худ кардем. Барои ҳамо апаҷону хоҳарҷоно, ба рақамҳои рӯи экран буда нависен, забони русиро аз худ кунед.
Ҳами иродаҷон бовар кунед, ина 2 сол мешава ай ман реклама мегира. Тез навор мекунам ай ҳамии рекламаҳои ирода. Ба кадом хотир ки занҳои мо азоб накашанд. Занҳои мо дар хона шишта мақсад забони русиро надонанд ва ё дақиқи нағалта. Ба ҳамин хотир ман ҳамин иродаҷона тез ба шумо тавсия метиҳам. Ба ҳамон хотире ки шумо озодона гап задана ёд гиред, шумо азоб накашед дар шаҳри бегона, апаҷону хоҳарҷонои ман. Даже ҳамин чанд блогерое ки дар ҳамин ютуб канал доранд, мақсад видео мебароранд, ҳамин занҳо рафта ай ҳамин иродаҷон дарс гирифтагианд. Ина озодона ҳози гап задестиянд, даже дарс додестиянд. Ба ҳамон хотир ина иродаҷонро нависе, ай номи канали ман гап зане, скидкаи калон мондагия барои шумо духтаро. Кадоме ки мерава, 3 рӯза скидка кардагия. Духтаро марҳамат кунед. Иҷада чӣ хеле ки мебинед, тестаи туну када шудам. На ғафси ба туну кунед, на борики бад. Ҳамин ним сантиметр шавад ба сайда. Иҷа ба фольга кати ман ҳамин косачаҳко тайёр кардам барои ҳамин жӯлаи самбуса монда. Агар кадоме ки ҳамин стаканчакҳои оҳанӣ дошта боша, мақсад метавона ки дар гирди ҳамон фольгара тавутия ё ҳамин тестаи гира тавутия. Агар надошта бошед, ай ҳамин фольгаи тоқа худаш истифода баред, хушрӯ мебиёд. Инам иҷа результатҳои самбусаам ҳоли охирда мебинеда. Иҷа чӣ хеле ки мебинед, ман иҷада ҳам тестаи тайёр кардам. Уҷада дар ҳамин сковородкамон баъди мурға андохтам, қаймоқ андохтагиюм, приправа, зира, мурч, ҳамхелӣ хушбӯйкунандаҳоро истифода бурдагиюмда. Тестаи тунук кардагимона боша 5 сантиметри монда бурида меравем. Баъди 5 сантиметр буридан мегирем дар гирди ҳамон фольга тоб медиҳем, поёнак шкатида, поёнашам хушрӯ карда маҳкам мекунем. Иҷа боша гуфтум хай ҳамин навори кадагия овозашам монда печонда гирифтан мегирам. Кӯдакон бозӣ доштанд, овозакашон хай баланд буд. Ба ҳамон хотир бо худам хай гап задагиём. Апаҷону хоҳарҷонои ман, не ки ҳамин наворакое ки мо мекунем, ҳаминда мақсад ай 10 минут зиёд мешавад то 15 минут то 18 минут. Осон неста дар як видео гап задан. Ба ҳамон хотир хай ҳар як видеое ки ман мемонам ҳар вақта барин мақсад комментариёи беҳтарини худтона нависен, дар видеокои ман лайк монен. Бо ман дар як мотиватсия мешавад ки баҳри шумо наворои нағз пешкаш кунам. Апаҷону хоҳарҷонои ман, мақсад шумо комментариёи беҳтарин менависед, бо дили манам гарм мешавад ки бо рецептҳои нав барои шумо пешкаш кунам. Кадом апаҷоне ки бе подписатсия тамошо мекунед, подписатсия кунед дар канали ман. Видеои нав ба нав барои шумо пешкаш мекунам. Видеои мотиватсиония, мақсад ягон ролики безеб, ягон видеои безеб дар канали ман нестай. Ба ҳамон хотир канали манро дастгирӣ кунед, видеои маро дастгирӣ кунед, барои шумо видеои нав ба нав пешкаш мекунам. Анамихе ҳама акша тоб дода шудаму ба мегирем. Иҷада як дона тухма мешиканем. Ҳамин гирдакое ки тоб додагием, дар ҳамон гирд ба гирди ҳамон самбуса тухма мешакем. Ҳамин косачаи самбусаро тайёр мекунем да. Баъди тухма шакидан, кунҷити сафед кати гирдакоша ором метиҳем. Ҳамин кунҷит кунем. Хай сиёҳам бошад мешавад. Не ки сафед кати хаёл мекунам хушрӯтар мешавад. Ҳамин косачаҳко хушрӯ мешаванд сафедуш кати, кунҷити сафед кати. Баъд апаҷону хоҳарҷонои ман, бисёри комментариётона мақсад мехонам, кадомиш ки мақсад мебинам, ҳамун маҳсулоте ки дар хонаамай тайёр мекунам. Чанд ҳамун торту пирожнӣ гуфтагием, ҳамаша апаҷону хоҳарҷонои ман ба наздикӣ якта барои шумо навор карда мебарорам. Мирингви рулет гуфтагием, торти бархтни гуфтагием, чанд намудха тортҳои номбар кардагием. Ман барои шумо иншоалло якта пухта гирифтан мегирам, барои шумо навор кардан мегирам ба наздикӣ. Иҷода чӣ хеле ки диден косачакҳое ки тайёр кардагӣ будам, инам хе дар духовка мемонем. Дар дараҷаи 200 градус сурха карда мегирем. Сурхи баланд накунед ки ҳози баъди начинкаҳое андохтан бо ман дар духовка мондагиюм. Инами начинкае ки тайёр кардагиюм дар дурунашон мерезему бо дар духовка мемонемшона. Инам хе фольгаҳое ки дар дурунаш мондагием оста тоб дода мегиремшона. Баъди фольгаро тоб дода гирифтан, баъди ҳамун начинкаҳо дар дурунашон мерезем. Ина бинед духтаро чӣ хел сахта ки хушрӯ мешавад. Иҷа боша ҳамин штативам телефонмонакам камтар ҳамин хиратар навор кардагия. Иҷа хай дидем ку ай духовка вақте ки гирифтам сурха ки хушрӯ буд. Насиб карда боша наворои ояндая рӯшан навор мекунам барои шумо. Иҷа намедонам ба кадом хотир камтар ториктар ғалтидаида, набоша кухонимда
қариб 20 галоген ҳаста, 1 люстра ҳастай. Бо наворои мекардагим ториктар мебиёянд. Намедонам кухним калони бадай 8 метрай ба ҳамон хотир бошад. Намедонам ки ё кухни гарнитурум пештаракай ҳамун галогенои маҳкам кардагия ба кадом хотир намедонам. Вақтое ки ҳамин шаб да навор мекунам камтар ториктар мебиёда. Инам хай ду қошиқи начинкаи тайёр кардагимонам дар дурношон мерезему. Ай болош бошад ҳамун сире ки ай тиёрка гузарондагиё дар болои ҳамаш ай ҳамун сир мерезем. Раҳмати калон ба ҳамон апаҷону хоҳарҷоное ки мегӯянд ки видеота ҳам хеле озоданаа хушрӯ када ёд метии мода ки мақсад ки ягон секрет надорӣ. Апаҷону хоҳарҷоно дар ҳама видеоам дар ҳама наворома гап мезанам ки байни ману шумода ягон секрет нест вақти пухтупаз карданда. Он маҳсулоте ки шумо мехарен мақсад вақте ки шумо мепазен ҳамаш нағз бирояд. Баъди ҳамин нағз биромадани пухтупазтон мада якта раҳмат гӯен, якта комментария беҳтарин нависе. Басай апаҷону хоҳарҷонои ман, манам хурсанд мешавам. Иҷа боша ина дар духовка мондум. Баъди сира дар болоҳошон рехтам. Ина ай духовка гирифтум. Хайс вақте ки сир об мешавад тирнтар медорад ки пастар мешавад. Иҷа боша баъд дар болоҳакошон камтар укроп мондуму чери помидоракҳои майда майдаҳакати орошон додагиём. Иҷа боша ай ҳамун зирабое ки маҳкам карда будум, банкаҳое ки маҳкам кардагиём наворошонро баровардагӣ будум. Ай ҳамун зверабой як банкаша ҳуй кардагиём. Не ки чӣ қадар ба мазза омадагиай. Дар дурнуш гулкарам андохтагӣ будум ҳамин зверабойда. Ҳамун гулкарамош сахт така ки хушрӯ истодагиай. Ҳаминҷа хай наворда нишон додагиём апаҷону хоҳарҷонои ман. Ина иҷа боша самбусаҳо тайёр шуданд. Дар тарелка гирифтумшона. Ина бинед чӣ хел самбусаҳои хушрӯаканд. Ҳам зеби дастархонанд, ҳам ба маззаянд, резу наг омадагианд. Иҷода боша апаҷону хоҳарҷонои ман навора ба анҷом мерасонам. Охири навор да боша результатшам нишон додагиём. Хайр апаҷону хоҳарҷонои ман, то навори оянда. Худо нигаҳбони мову шумо бошад.